давоми хониши саргузашти ҳотами той, ҳикояти подшоҳи Хӯросон ва духтари барзахи бозаргон, қисми 2. малика рӯ ба саҳро оварда зор зор чун абри навбаҳор мегирист ва ба дояи худ мегуфт: аз ман чӣ гуноҳ содир шуд, ки Худои таоло ба ин меҳнатҳову балоҳо гирифтор гардонид? ва ин ғазалро мехонд: чӣ кардаам, ки фалак бефатила доғам кард? фалак душанбе шуда якшанбе суроғам кард. барои ӯ дилу ҷон бохтам намедонам, ба кӯҳу дашту биёбон ба мисли зоғам кард. насибу қисмати ман ин замон чунин буда, ки сайри имшаба тор аст бечароғам кард. зиёби дидаи ман гашт тар биёбонҳо, ҳазор лола бирӯиду дарду доғам кард. гуфта малика зор зор мегирист ва доя бошад ӯро тасаллӣ медод. алқисса малика якшабу як рӯз ҳамроҳи доя роҳ рафтанд. рӯзи дуюм ба ҷое расида дарахти азимеро диданд ва малика бо дояи худ зери он дарахт биншаст. хоб бар эшон ғалаба кард. дар ҳангоми хоб малика дид, ки шахси маҳосинсафеде мегӯяд, ки эй маликаи олам, чаро ғам мехӯрӣ? биё бархез. дар зери ин дарахт 7 хазинаи подшоҳӣ аст. ҳамаи ин хазинаҳоро бигиру сарфи рӯзгори худ бикун. бархез, зери ин дарахтро биков ва ҳамаи хазинаро дар тасарруфи худ кун. эй бузургвор, ман авратам. танҳо ин хазоинро чӣ гуна берун орам? он азиз гуфт: эй малика, бо як чӯбе андак биков, иншоаллоҳ ба андак тараддуд ин хазоин намудор хоҳад гардид ва ин зару симро аз ту дигар касе гирифта наметавонад. ва дар ин мабоди шаҳре бино кун ва душманони ту ҳама барбоди фано хоҳанд рафт. малика ларзида аз хоби ширин бедор шуд ва хоби худро ба доя гуфт. доя бошад гуфт: эй ҷони модар, муборак бод. айёми меҳнат гузашта ба роҳат восил хоҳем гардид. алқисса ҳарду чӯбе гирифта зери он дарахтро ковиданд. бо андак таваҷҷӯҳ сари чоҳи хазоин намоён шуд. диданд, ки 7 хона пур аз зару сурху ҷавоҳир ба шаҳр рост намеояд. аз як дона ёқути сурх устодон товусе сохта дар хазоин гузошта буданд ва чанд ҷавоҳир баробари байзаи мурғобӣ дар даруни хазинаҳо буд. малика ин ҳама ҷавоҳиротро дида хушҳолу шодмон шуд ва шукр кард. доя гуфт: ҳамаи кори банда мукофот дорад. чанд баробари амволи бурдагии дарвеши бадандеш Худои таоло арзонӣ намуд. малика гуфт: эй модар, шумо ба тарафи шаҳр равед. мулозимону дӯстону рафиқон дар ҳар ҷое ки бошанд ёфта биёред ва аз ҷинси мокулоту машруботу малбусот бо чанд муздуре низ биёред. меъморону гилкоронро ҳам биёред, то ин ки дар ин ҷо шаҳре олӣ бино созем. доя гуфт: чӣ гуна шуморо дар ин ҷо танҳо гузошта равам? ягон маҳраме дар назди шумо набошад, хотири ман мушавваш хоҳад буд. дар ин гуфтугӯ буданд, ки дояи калони малика ба сурати гадоён шуда дар расид. доя маликаи худро шинохта дар зери қадами ӯ афтод ва чашмҳои худро ба пои малика мемолиду мегуфт: дар хоб дидаам ё дар бедорӣ? малика гуфт: эй модар, ин бедорӣ аст, на хоб, ва Худои таоло қодир аст
ба як дам гадоро шоҳ кунад ва фақирро ғанӣ. дояи калон аз ҷои худ бархост, якдигарро дар канор гирифтанд. малика гуфт: эй модар, ғам махӯред. худои таоло дар бораи мову шумо чунин фазлу карам кардааст. аз бобати молу ҷавоҳир он миқдор муяссар шудааст, ки ҳисоби онро наметавонам донист. зуд аз ҷои худ бархезед, порае аз ин зарҳо гирифта дар шаҳр равед. аз он чи ғуломону канизону мулозимон дар назари шумо дароянд гирифта биёред. муздурони коргар, ғалла ва хӯрока низ биёред. дарҳол доя таъзими маликаро ба ҷо оварда ба тарафи шаҳр раҳсипор гардид. малика гуфт: эй доя, хабардор шавед, аз ин сир касе воқиф нашавад ва ба зудии зуд ба ин ҷониб муроҷиат намоед. доя гуфт: эй ҷони модар, ин сирри шуморо ба ғайр на ҳама ифшо кардам. хотири худро аз ин ваҷҳ ба куллӣ ҷамъ доред. ин гуфта роҳи шаҳрро пеш гирифт ва манзилу мароҳил тай карда ба дари дарвозаи шаҳр расиду аз дарвоза дохил шуд. ҳамаи гуфтаҳои маликаро хариду мулозимону қадрдонони маликаро дарёфт кард ва чанде аз гилкорону муздуронро гирифта бо мулозимон ба ҷониби малика раҳсипор гардиданд. таҳи манзилу мароҳил карда ба хизмати малика расиданд. ҳама мулозимону қадрдонон маликаи худро дида шукри эзидро ба ҷо оварданд ва дар он ҷо асбоби табхро муҳайё карда неъматҳои гуногун пухта тановул намуданд. баъд аз фароғи обу таом ба муздурон бароварда дучандон уҷра доданд. ҳамаи муздурон аз ин кирдори малика хушдил шуданд. боз малика ба муздурон гуфт, ки ман кори бисёр дорам ва шумоён ба кори ман муқайд нашавед. дучандони дигар он уҷра медиҳам. муздурон гуфтанд: умру давлаташон зиёда буд. агар иҷозат шавад, моён зану фарзандони худҳоро гирифта дар ин ҷо биёрем. малика гуфт: бисёр хуб аст. дояи худро фармуд: эй модар, шумо ба ҷониби шаҳр рафта меъморону коргаронро биёред, ки дар ин ҷо шаҳру қалъа бино месозем. доя ба фармудаи малика боз рафт ва дар пеши сардори меъморон истода гуфт: эй ҷавонону эй бародарон, худованде дорам, яъне сардоре дорам, марде савдогару соҳибҳиммат. дар беруни ин шаҳр фуруд омадааст. мехоҳад, ки бинобар хушии обу ҳавои ин ҷо барои мусофирону ғарибон корвонсарое бино кунад. бояд, ки шумоён дар назди ӯ равед, зари бисёре ба шумоён дода аз ваҷҳи дуньё шумоёнро мустағнӣ хоҳад гардонид. калони меъморон, яке аз бародарони худ, ки маъмур ном дошт, ҳамроҳи доя ба хизмати малика фиристод. доя маъмурро ҳамроҳи худ гирифта ба хизмати малика дар расид. малика либоси мулукона ва хилъати шоҳона ба маъмур бахшид. маъмур ба муздурону гилкорон чанд муддат кор карда сарои олӣ тайёр намуд. малика даруну беруну болою поёни саройро тамошо карда ба маъмуру муздурон зар ва сару по дода гуфт: эй маъмур ва эй муздурон, мехоҳам, ки дар ин ҷо шаҳре бино карда ин мабодиро обод гардонем. маъмуру коргарон гуфтанд, ки эй маликаи олам, бе иҷозати курдоншоҳ дар ин ҷо шаҳру қалъа бино наметавонем кардан. аз барои бинои шаҳр
ҳукми волии ин мулк дар кор аст. агар Курдоншоҳ иҷозат бидиҳад, ба андак рӯз шаҳре бино хоҳем кард. малика гуфт: бисёр хуб аст. ва дар ҳол либоси мардона ва хилъати шоҳона пӯшида, камари зарин дар камари худ барбаст ва зинҳои тумтароқ бар болои аспҳо андохт. ҳамаи онҳо мурасса аз ҷавоҳиру тиллои аҳмар буд ва чанд ғуломбачаҳои заринкамар дар ҷилави худ андохта ва чанд хону хончаро пур аз ҷавоҳир карда ва як товуси мурасса пешкашу тӯҳфа гирифта ба хизмати шоҳ раҳсипор гардид. қатъи манзилу тайи мароҳил карда, ба дарвозаи шаҳр расида, дохили шаҳр шуд. мардумони шаҳр ҳусну ҷамоли таркиби маликаро дида ҳайрон бимонданд ва мегуфтанд: бинозам он худоеро, ки инчунин раъно писаре халқ кардааст. охируламр малика бо мулозимони худ ба дарборгоҳи Курдоншоҳ расида, хоҷибонро мулозимат намуд. хоҷибон ҳусну ҷамоли маликаро дида мутаҳҳир шуданд ва мегуфтанд: офарин бод бар падару модари ин ҷавон, ки инчунин зебописареро ба вуҷуд овардаанд. ҳоҷибон пурсиданд, ки эй ҷавон, аз куҷо меоӣ ва ба куҷо меравӣ? малика гуфт: ман мардеам савдогар, барои мулозимати шоҳ омадам. дар ҳол солорон ба хизмати шоҳ рафта гуфтанд, ки марде савдогари хушҳусну ҷамол ба мулозимати шумо омадааст. фармони шумо чӣ аст? шоҳ гуфт: дар назди ман биёред. ҳоҷибон омада гуфтанд, ки эй ҷавон, шуморо дар назди шоҳ мебарем. малика даст бар ҷайби худ карда, мушт мушт зару ҷавоҳир ба хоҷибон тақдим кард. хоҷибон маликаро дар назди Курдоншоҳ расониданд. малика сари таслимот ва одоби шоҳона ба ҷо оварда, рӯ ба рӯи шоҳ истода шуд. шоҳ ҳусну ҷамоли ӯ дида ҳайрону мутааҷҷиб бимонд. малика ҳама ҷавоҳирҳову пешкашҳову товуси мурассаъро аз назари шоҳ гузаронид. шоҳ ва ҳамаи аркони давлат мутаҳҳир шуданд ва бо ин пешкашу сурини малика таҳсину офаринҳо мекарданд. баъд аз соате шоҳ пурсид: эй ҷавон, аз куҷо омада ва ба куҷо меравӣ ва чӣ ном дорию аз кадом диёр мебошӣ? малика гуфт: эй шоҳ, асли моён аз ҳамин диёр будаем ва падарам бо тобеёни хеш барои савдогарӣ ба ҷониби вилоятҳо рафта будааст ва таваллуди фақир дар мулки Ирам шудааст ва номи фақирро Хоҷа Ҳасан мегӯянд. аз мулки Ирам баромада бар киштӣ нишаста будем. киштии падару модари маро наҳанги қазо шикаст дода, ба дарёи Қулузм ғарқ гардонид. падару модари ман аз дори дунё ба дори охират интиқол намуданд. камина аз офати дарё наҷот ёфта ба хизмати шоҳи олампаноҳ омадаам. акнун бақияи умри худро дар таҳти қаламрави шоҳи олиҷоҳ сарф созам. дӯст доштани ватани гузаштагон дар дил ҷой гирифтааст. аз падару модар моли бисёре монда ва ҳисоби онро наметавонам донист ва дар навоҳии фалон саҳро фуруд омадаам. агар шоҳи олампаноҳ иҷозат бидиҳанд, дар ин ҷо барои мусофирону ғарибон шаҳре бино созам ва он мавзеъро обод гардонам. ба илтифоти шоҳи олимақом муддати умри худро дар ин ҷо гузаронам. Курдоншоҳ аз ин суханҳои малика хушдил шуда,
خلعت شاهانه به ملکه بخشید. شاه فرمود که ای جوان، تو از خاندان موروثی ما بوده‌ای. اگرچه پدر و مادری تو نیست، غم مخور که درباره تو پدری خواهیم کرد. ملکه از جای خود برخاست و در پایگاه بارگاه رفته آداب شاهانه به جای آورد. باز ملکه به عرض شاه رسانید که ای شاه، این کمینه رو به فرزندی سرفراز گردانیدید. امیدواری دیگر این که فقیر رو به خطاب نام نیز سرفراز گردانید. همان زمان کردانشاه ملکه رو ماهرشاه نام نهاد و گفت ای فرزند، آن صحرا دور است. به نزدیکی این شهر بنا کنید و نام شهر شما را حسن‌آباد نام نهادیم. ملکه گفت ای شاه، آن موضع مرا بسیار خوش آمده است. قریبی این شهر بنا کردن موجب ترک آداب و حرمت است. امید از کرم شاه دارم که معماران و کارگران را فرمایند تا اینکه رفته در بنا کردن شهر دعاگوی مقید شوند. همان زمان کردانشاه فرمان داد که ای حاجبان و ای ملازمان، معماران و گیلکاران را فرمایید که رفته در بنا کردن شهر ماهرشاه مقید شوند. و گفت ای فرزند، باز کی خواهید آمد؟ ملکه گفت ماه یک مرتبه به خدمت شاه عالیجاه می رسم، چرا که تمام شدن شهر در نزد معماران و گلکاران همه اوقات بودن ضرور است. شاه گفت بسیار خوب است. ماهرشاه خوشحال و خرم رخصت گرفته با همراهی معماران و کارگران به جانب ملازمان و دویگان خود رهسپار گردیده به اندک وقت رسید و جمعی مزدوران و کارگران را در بنا کردن شهر فرمود. کارگران در بنا کردن شهر مقید شدند. ملکه هر ماه یک مرتبه لباس مردانه پوشیده به خدمت کردانشاه می آمد. الغرض در آباد کردن شهر مدت 2 سال گذشت. بعد از 2 سال شهر عظیمی را تمام آراسته گردانیدند. از اطراف و جوانب صلاح‌ها و نیکان و از هر صنف مردمان آمده در شهر ماهرشاه سکونت اختیار می ورزیدند. شهر ماهرشاه چنان به شکوه و مزین آراسته گردید که همه مردمان تحسین و آفرین کردند. معماران و کارگران را انعام و زر بسیار بخشیده همه را خوشدل و راضی گردانید. روز کردانشاه به زیارت ارزق درویش می رفت. ماهرشاه آمده ملاقات گردید. کردانشاه گفت ای فرزند، به زیارت پیر خود می روم. شما را هم رغبت رفتن باشد با ما همراه روید. او قطب زمانه و نادر دوران است. دیدن آن زیح سعادت کس است. ماهرشاه در دل خود می گفت این چونین موجب عصیان است و گمراهی کس. با ملازمت این چونین سگ معلون رفتن روا نباشد هم چی کنم که شاه دلالت می سازد. این گفته با همراهی شاه روانه گردید.